да бади ҷонум задӣ иқа одами бадӣ ма чӣ корот кардим ки қатъи маи кора кардӣ агар натонистма фаҳмида ки қатъи натонисти хирсандиву хандида ма бади ту ошиқ нашидим шиди бади ма фаромӯшит накардам фаромӯш кардӣ ма худо базаната худо ба таҷазота дига тоба куниву накуни ту и корота қади кӯчада дидим дақи чоқи пацанай гуфтум наздикиш барам дидим маруси манай дасти ба дастану лабалав маишат худо базаната ҳароми касофат дидим хандидим некишидим дупора чӣ ба и қасари сол кади мара овора нағзим намедиди чӣ ба нагуфтим як борак ки хидмат мекардам айтима мекардам тоқат баъди ту танҳо мондам бо дарду ғамҳо мондам бисӯхтам дар ғами ту чаро хир берами ту ма бади ту накардам бади ма ту чӣ кардӣ ма дилма да ту додум нонта да дилам задӣ агар намерасидид мекардам аз зиёдтар агар вақти муқаффо мешид мекардам айсар неки дига намешава дига да ҷои ма як каси дигара мегӯ ҷигар чӣ хел дилат мешава мара када калам мегирам та мегуфтум тира нақапидам куҷоши дар номусит куҷоши тозагӣ куҷоши ду рӯзое ки мекарди катагӣ баъди бидани ма ту рӯзи хиша набинӣ баъд мефаҳмӣ чӣ бидай вақте нағзу мебинӣ қадри баланди хита кади таги замин чизе насиби дабид фақат амура бин тамом дига намешава сар паррандаи озоди сар доду макпар баъди ту танҳо мондам бо дарду ғамҳо мондам бисӯхтам дар ғами ту чаро хир берами ту баъди ту танҳо мондам бо дарду ғамҳо мондам бисӯхтам дар ғами ту чаро хир берами ту шиштагиам да хонаям дилам пури аламай чизе ки навишта шид сарнавишти қаламай фикр кардам навиштам да борад якчанд мисра гапҳои нотамоме ки мешаванд қисса худо худаш медонад азоби ҳар одама худо ба таҷазота ту бари ноодама ту мара нафаҳмиди мара дигаро мефаҳманд худо чӣ бадаи дунё ошиқо бераҳманд да дастам фотоаппарат суратҳои табиира ай назар мегзаронам чӣ хел суратҳо мегира ман нафаҳмидам болои хирсандӣ метазиқира худо кур мешидам ки ман намедидам тира да бари ю пацан дидам як ҷоя бидагита хандаи беохири қапас чидагита чӣ намераси туда ишқа ҳаром кади кори кадагита азизи ман хато кардӣ ту баҳри ман чиҳо кардӣ да хона шиштагиям зан зади се телефонум бардоштем чӣ хесоз да ки ҷои мегаҷонум метонем мара дида чӣ ба негуфтам метонум хиёл кард бехабарам гапу корча намедонум хабари бади тира намешава қапида худо худаш медона вӯи дили ранҷида ғами дили мара мефаҳма ручкаву варақам вақте мефаҳми сахтат мерасам мисраи хатам хулосаво хулде мехост мара чонум кына бигитани ҳаромта мара ҳаром накына задумишателаву хитка асли воқеяра намедонам да сари қарм ки мебина мара чӣ гапай мада бигин дихта саволум мета кашида шапидам дар ушинам ма суратота да бари ю пацани шиштагӣ додум ҷавобта гиря кардам месӯзи бад мефаҳми ту ҳаёта азизи ман хато кард